саломи маро қабул кунед дӯстони хубам. соат ба вақти прагада ва ба вақти Москав 12 душанбе бошад 14 аст. дар соате ки амарӯза ман Шаҳлугул Хоҷа бароятон хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро тақдим мекунам ва дар давоми ин суҳбат кӯшиш хоҳам кард ба суолҳое ки дар ҷараёни пахшҳои мустақим аз мо мепурсед ҷавоб бидиҳам. оғоз мекунам аз як эълон. аз 25 декабр онҳое ки ба қаламрави Узбекистон ворид мешаванд бояд дар марзи он кишвар ташхиси экспресс ва ё оҷили COVID-19-ро супоранд. чунин талабот аз ҷониби комиссияи махсуси мубориза бо коронавирус дар Узбекистон роҳандозӣ шуда, аз ҷумла ба шаҳрвандони Тоҷикистон ҳам дахл дорад. супордани ташхиси иловагӣ ҳатто барои онҳое ки аллакай чунин маълумотномаи тиббиро дар даст доранд ҳатмӣ хоҳад буд. нархи ташхиси оҷил дар марзи Узбекистон ҳудуди $20 амрикоӣ мешавад. дар сурати мусбат баромадани ташхис беморро барои табобат ба маркази махсуси муолиҷаи коронавирус мефиристанд ва ё дар шароити хона табобат хоҳанд шуд. талаботи нав дар ҳолест ки теъдоди ҳарчи бештари муҳоҷирони тоҷик ин шабу рӯз Узбекистонро ҳамчун кишвари транзитӣ барои баргаштан аз Русия ба Тоҷикистон истифода мебаранд. аз ин хотир бинандагони азиз бояд ин афғониро дар мадди назар дошта бошед ки аз рӯзи 25 декабр аллакай роҳандозӣ мегардад. боз як ширкати ҳавопаймои Русия иҷозати анҷоми парвозҳои чартерӣ аз Тоҷикистон ба Русияро дарёфт кардааст. сафорати Русия дар Тоҷикистон эълон кард ки мақомоти тоҷик ба ширкати ҳавоии С7 муҷаввизи парвозро доданд. ширкати мазкур аввалин парвозашро тариқи хатсайри Хуҷанд-Москав 8 декабр анҷом додааст. тибқи нақша ҳавопаймоҳои ширкати мазкур бо навбат ҳафтаи як маротиба дар масири Душанбе-Новосибирск, Хуҷанд-Москав ва Хуҷанд-Новосибирск парвоз хоҳанд кард. ба ҳавопаймоҳо шаҳрвандони Русия ва онҳое ки ба ин кишвар рафтан сабаб доранд роҳ дода мешаванд. ёдовар мешавам ки феълан ширкати Уральские авиалинии ҳафта 11 маротиба аз шаҳрҳои гуногуни Тоҷикистон ба Русия парвозҳои ғайринақшавиро амалӣ мекунад. ва бо истифода аз фурсат бароятон ҷадвали парвозҳои ширкати Сомон Эйр аз Русия ба Тоҷикистонро эълон мекунам. фарду 6 парвоз дар назар аст, 3 парвоз аз Москав ва 1 парвозӣ аз Екатеринбург, Новосибирск ва Сургут. дирӯз теъдоде аз шумо пурсидед ки оё имкон доред ки тавассути Беларус ба Русия биравед. дӯстони азиз, ҳомиёни ҳуқуқ дар Русия мегӯянд барои сафар ба Русия аз Беларусия истифода накунед, чунки имкони ҳатто боз намудани парвандаи ҷиноӣ дар нисбати шумо вуҷуд дорад ва аллакай даври ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд чанд чунин ҳолат низ то ба имрӯз сабт шудааст. бонки марказии Русия омори ҳаҷми интиқоли пул ба Тоҷикистонро нашр кардааст ки нисбати соли гузашта коҳиш ёфтааст. дар 9 моҳи соли ҷорӣ афроди алоҳида тибқи шабакаҳои пулфиристӣ аз Русия ба Тоҷикистон 1 миллиарду 224 миллион доллар маблағ интиқол доданд ки дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта 37% ва ё 717 миллион доллар камтар мебошад. бонки марказӣ гуфтааст дар айни замон 99.8% маблағҳо маҳз тавассути шабакаҳои интиқоли пул фиристода шудааст. русия манбаи даромади садҳо ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон буда соли гузашта ин кишвар ба Тоҷикистон 2.7 миллиард доллар ворид кардааст. мақомоти Тоҷикистон борҳо таъкид намуданд ки дар пайи пандемияи коронавирус интиқоли маблағ аз сӯи муҷрони корӣ кам шудааст. инам дар ҳолест ки рӯзгори аксарияти хонаводаҳо дар Тоҷикистон маҳз аз ҳисоби пули наздикони муҳоҷирашон пеш меравад. соли ҷорӣ баста будани марзҳо ва барқарор нагардидани парвозҳои доимӣ ба сафари муҳоҷирони тоҷик ба Русия монеа шуд. тибқи ҳисобҳои Вазорати корҳои дохилии Русия имсол шумораи умумии муҳоҷирон дар он кишвар 2 баробар коҳиш ёфта аз 12 миллиони қаблӣ ба 6 миллион нафар расидааст. зулфиқор Одинаев, дастёри Маҳмурод Одинаев, як фаъоли сиёсӣ пас аз 15 рӯзи боздошт дар Ҳисор озод шудааст. ба гуфтаи пайвандонаш ӯ дар боздоштгоҳи муваққатии шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Ҳисор нигаҳдорӣ мешуд. наздикони ӯ мегӯянд дар муддати 15 рӯзи боздошт ӯ бо вакили мудофеъ таъмин нашуда буд ва ҳеҷ иттиҳоме низ нисбаташ эълон нашуда буд. пас аз раҳоӣ ба ӯ ва наздиконаш таъкид карданд ки бо расонаҳо суҳбат накунанд. ин ҷавон аз пайвандони Маҳмурод Одинаев, муовини раиси ҳизби социал-демократии Тоҷикистон аст ки ӯро рӯзи 5 декабр бо иттиҳоми авбошӣ боздошт карданд. баъзеҳо боздошти ӯро ба фаъолияти сиёсиаш рабт медиҳанд. зулфиқор рӯзи 4 декабр ҳангоми нишасти хабарӣ дар қароргоҳи ҳизби социал-демократии Тоҷикистон дар канори Раҳматилло Зоиров нишаста буд ва баъди ин нишаст дар манзиле ки Маҳмурод Одинаев пинҳон буд ҳарду дастгир шуданд.
баҳром азаматов масъули бахши тақсими рақамҳои давлатӣ барои воситаҳои нақлиёт дар вилояти суғд дар ҷараёни таҳқиқи як садамаи маргбор аз мақомаш озод шудааст. Бино бар ҳуҷҷатҳои тафтиши воқеа ӯ бо худраваш қоидаи ҳаракатро вайрон карда боиси марги як полис ва маҷрӯҳ шудани 2 нафари дигар гардидааст. назари худи ӯ ва наздиконаш дар бораи қазия то ҳанӯз маълум нест. Як мақоми баландпояи раёсати корҳои дохилии вилояти суғд дирӯз ба радиозудӣ гуфт таҳқиқи парвандаи садамаи нақлиётӣ бо ширкати баҳром азаматов барои таҳқиқ ба додситонӣ фиристода шудааст. ба гуфтаи ҳамсӯҳбати мо, додситонӣ сабабҳои садамаи 5 мошин дар болои пули Исмоили Сомонӣ шаҳри Хуҷандро бояд рӯшан кунад. Баҳром Азаматов масъули додани рақамҳои давлатӣ барои воситаҳои нақлиёт дар бедаи суғд буд шоми 3 октябр дар рӯи пули Исмоили Сомонӣ ё маъруф ба пули коҳнаи шаҳри Хуҷанд садама рух дода буд. Дар пайи ин ҳодиса Акбар Ғафурзода муфаттиши шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд ҷон бохта, 4 нафари дигар захмӣ шуда буданд. ҷо Байден раиси ҷумҳури мунтахаби Амрико рӯзи душанбе 21 декабр пас аз дарёфти нахустин навбати ваксинаи коронавирус дар назди дурбинҳои телевизионӣ гуфт сабаб он аст ки хост лаҳзаи ваксина задани ӯ ба таври зинда аз телевизион пахш шавад ва ба мардуми кишвараш нишон бидиҳад ки ваксина эмин аст ва ҳама бояд бо эътимод ба системаи тиббӣ онро дарёфт кунанд. раиси ҷумҳури мунтахаби Амрико гуфтааст ки авлавияти кори ҳукумати ӯ мубориза бо коронавирус хоҳад буд. то кунун бар асари ин беморӣ дар Амрико беш аз 315 000 нафар ҷон бохта, беш аз 17.5 миллион нафар ба он мубтало шуданд. раиси ҷумҳури Амрико ки 78 сола мебошад дар гурӯҳи афроди осебпазир аз ин беморӣ қарор дорад ва тибқи муқаррароти ҳукумати Амрико дар раванди ваксиназанӣ пиронсолон дар авлавият ҳастанд. чолиши пешорӯи ҳукумати Байден тақсими ваксинаи зидди COVID-19 дар байни миллионҳо амрикоӣ ва ташвиқи мардум ба ваксиназанӣ аст. дар 11 моҳи соли ҷорӣ дар Хуҷанд аз ҷониби маркази ҷумҳуриявии назорати санитариву эпидемиологӣ беш аз 2000 кило маводи хӯрокворӣ пассифат ва муҳлати истифодаашон гузашта аз марказҳои савдои шаҳр мусодира ва нобуд карда шуданд. бархе аз ин маҳсулот баъди анҷоми корҳои фаҳмондадиҳӣ аз сӯи соҳибкорон ва ширкатҳо довталабона барои маҳв кардан пешниҳод гардиданд. намояндагони маркази назорати санитариву эпидемиологӣ мегӯянд тавассути ин маводи ғизоӣ имкон дошт ба саломатии сокинон зарар бирасад. дар байни маҳсулоти аз муомилот гирифта шуда аз ҷумла консерваҳои худсохти хонагӣ низ будааст. ба гуфтаи мутахассисон дар сурати риоя нашудани меъёрҳои тозагӣ истифода аз маҳсулоти дорои маводи кимиёӣ зиёд дар дохили консерва таҷҳизаҳои кимиёӣ мегузарад ва метавонад ба заҳр табдил шавад. дар гузашта чандин ҳолатҳои расонаӣ шуданд ки аъзои хонаводаҳо баъди истеъмоли чунин консерваҳо ба ҳалокат расиданд. аз ҷумла дар моҳи гузашта бар асари истеъмоли консерваи бодрингу помидор дар ноҳияи Данғараи Хатлон 7 нафар заҳролуд шуда, яке аз онҳо фавтида буд. сардии ҳаво ва яхбастани дарёи Ғунду-5 барои чанд рӯз боиси ба вуҷуд омадани мушкилоти таъмини барқ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шудааст. дар ҳоле ки ин вилоят аз ягона минтақаи Тоҷикистон аст ки барқкушӣ камтар дорад. Ғолиб Ниятбеков сухангӯи раиси вилоят ба Азия плюс гуфтааст тӯли 2 рӯз сардии ҳаво 22 дараҷаро ташкил дода оби дарёҳо кам шудаву ях бастанд. нерӯгоҳон натавонистанд миқдори лозимаи барқро истеҳсол кунанд ва бинобар ин дар ноҳияҳо маҳдудият ҷорӣ шуд. ҳоло ба гуфтаи Ниятбеков мушкилот бартараф шудаву аҳолӣ ба пуррагӣ барқ мегиранд. таъмини барқ дар ин вилоятро ширкати Помир Энержӣ бар зимма дорад. бино ба маълумоти расмӣ ҳамасола дар тамоми вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 192 миллион киловаттсоат нерӯи барқ истеҳсол мегардад. вазири нави меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон бо занони корҷӯ дар мардикорбозори шаҳри Бохтар мулоқот намудааст. вазир Ширин Амонзода аз ин гуфтугӯ дар саҳифааш дар Фейсбук хабар дода ҳамчунин чанд аксеро ҳам нашр кардааст. бештариҳо дар шабакаи иҷтимоӣ барои чунин амал Ширин Амонзодаро намунаи ибрат барои мансабдорони тоҷик номиданд. ӯ ба занон пешниҳод намудааст ки барои соҳибкасб ва бо кори доимӣ таъмин шудан дар як ҳафта 3 маротиба аз курсҳои қаннодӣ, бофандагӣ, дузандагӣ, ороиши мӯи рӯй ва омода намудани таомҳои миллӣ бигзаранд ва 4 рӯзи дигар бо фаъолияти меҳнатӣ машғул шаванд. раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Хатлон вазифадор гардид ки рӯйхати корҷӯёнро омода намуда дар кӯтоҳтарин муҳлат курсҳои омӯзишии мазкурро ба роҳ монанд.
باید گفت که در مردی کاربازاری بختر همه روزه تا 100 زن جویای کار و سین و سال مختلف جمع میشوند. برخی تحلیلگران میگویند در تاجیکستان که مسئله بیکاری از مشکلات رقمی 1 از 200 هزار مردان در روسیه در جستجوی کار میگردند و از زنان به ویژه زنان تنها در داخل مشکل باقی میماند. در ولایت سوخت بعد تحقیق یک نوار ویدیویی ساکن 23 ساله نویای باباجان غفورов را بازداشت کردند. بنا به معلومات رئیست وزارت کارهای داخلی مبین محمدجانов هنگام راندن ماشین خودنمایی کرده است. به قول منبع دستگیر شده با ژیگولی خود در به وقتی شب در روبروی قصر فرهنگ جماعت دهات حیدر عثمانی نویای باباجان غفورov نمایشکارانه واسطه نقلیات را در جای ایست با سرعت بلند دور زنانده است. نوار او در شبکه‌های اجتماعی به گردش درآمد. ویدیوی ماشینرانی این جوان در اینترنت نشر شد. کارمندان میلیسیا از پی معلوم کردن راننده به انتظام گردیدند. او بر اساس کودکس حقوق ویرانکنی‌های مأموری به رعایت نکردن قاعده‌های حفظ منطقه‌ها و راه‌های اتومبیلگرد گناهکار دانسته شد. محکومات تاجیک میگویند در کشور میزان نشأمندی پایین رفته است. در این باره حبیب‌الله واحدزاده رهبر اگنتی نظارت مواد نشآور تاجیکستان در یک جلسه مربوطه ذکر کرده است. به گفته او تا 1 اکتبر سال جاری 5130 نفر نشأمند ثبت شده است که در مقایسه با سال گذشته 245 نفر کمتر بوده است. به قول منبع اکثریت مواد مخدر که به طور قاچاق به تاجیکستان وارد می‌گردد در خط سرحد یا در منطقه‌های نزدیک سرحدی مصادره شدند. سال 2019 در تاجیکستان در مجموع از معاملات غیرقانونی 1 تن و 637 کیلو مواد مخدر مصادره گردید که 48% آن در منطقه‌های نزدیک سرحدی کشف شده است. به گفته این مقامدار در 11 ماه سال روان 615 جنایت‌های وابسته به مواد مخدر در تاجیکستان آشکار و ثبت گشتند. و بینندگان عزیز میبینم که 3-4 روز اخیر شما پیوسته درباره سرنوشت کشودن یا نکشودن مسجدها در تاجیکستان مینویسید و حتی بعضی میگوید که طبق آوازها قرار است 10 ینور باز شود. باید برای شما بگویم که تو هنوز در این رابطه یگان خبری تازه در دست نیست. با آوازها باور نکنید بینندگان عزیز. برنامه‌های رادیو آزادی رو تماشا کنید. ما کوشش میکنیم که خبرهای سنجیده رو برای شما برسونیم و درباره مسجد هنوز ستودی که وابسته به کرونا ویروس است در تاجیکستان یگان تصمیم نگرفته است و تا به حال بسته باقی میماند. و چون همیشه در پایان صحبت برای شما عزیزان درباره قرب اسعار خارجی معلومات بدیم. بانک ملی نرخ 1 دلار را امروز 11 سومانی و 30 درهم و 1 یورو را 13 سومانی و 77 درهم مقرر کرده است. قرب روبل روسی نسبت روز گذشته با شدت دقیق‌ترش 3 سومانی و 20 درهم کمتر شده است. امروز از روبل روسی 149 سومانی و 50 درهم ارزش دارد. این چند خبری تازه بود که من تلاش کردم تا این ساعت برای شما دسترس کرده بگم و البته برنامه خبری در پیش داریم. فراموش نکنید با تازه ها از تاجیکستان و جهان همه شما رو منتظریم. خود را احتیاط کنید و تشکر که ما رو تماشا میکنید با ما همکاری میکنید. شما رو در پخش مستقیم برنامه منتظرم. روزتان مبارک باشد.